салому алейкум. подписчикони азиз, ин рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи якояки шумо муборак бошад ва аз даргоҳи илоҳӣ барои шумо пеш аз ҳама саломатӣ, умри дароз, кушоишу барори кор хоҳонам. салому алейкум, подписчикони азизу ҷони ширини ман. ҳамаи шуморо ба ин рӯзи саиди ҷумъа табрику муборакбод гуфта, ба шумо пеш аз ҳама саломатӣ, умри дароз ва дар корҳоятон муваффақият хоҳонам. ва бигзор ки дар ин рӯзи саиди ҷумъа кули гузаштагиҳоямонро фарахмад соҳифаи ҷаннат ва ҳаззи ҳавзи кавсар сероб гардонад ва мо мардуми ғарибро аллоҳи меҳрубон дар паноҳиш нигаҳбон бошад. ба хотири ҳамин рӯзи саиди ҷумъа дар канали мо ва ин наворо то охирша тамошо мекунем ва баромада дастгириро фаромӯш намекунем. дастгирии шумо фақат як лайк ва обона шидан аст. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам, бародарони азизу ҷони ширини ман. Здравствуйте, доброе утро, дорогие мои подписчики. Спасибо за поддержку. Я очень благодарен вам. И успеха желаю в ваших делах. Самое главное для вас на этот день я желаю здоровья и удачи на ваших делах. Спасибо за поддержку. Не забудем поддержку моего канала. Ставим лайк и подписаться не забудем. Спасибо, дорогие мои братцы. рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад.